29 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат ба бунёди тогзори хавозавӣ ки барои парвариши 4 намуди ангур пешбинӣ шудааст оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд ки масоҳати тогзори мазкур 7 гектар буда дар он парвариши ангурҳои навъҳои гуногун бо усули исканапайванд дар танаҳои 1453 адад токи амудӣ бо истифода аз таҷрибаи токпарварони шаҳри турсунзода ба роҳ монда мешавад. навъҳои пайвандшаванда бошад аз хоҷагиҳои токпарварии ноҳияи Ашт ва шаҳри турсунзода дастрас карда шудааст. дар минтақаи тогзори кӯҳнае ки аз нав бо роҳи пайвандкунӣ исканапайванд онро ба токи воиши хавозавӣ табдил дода истодаем, дар ҳамаҷо қарор дорем. мақсади асосии бунёди чунин тогзорҳо аз он мебошад ки онҳо бартарии зиёд доранд нисбат ба тарзи парвариши тогзор дар сохти амудӣ. зеро дар чунин тогзорҳо мо ҳосили хушсифат ва ҳам миқдори зиёди ҳосил ба даст оварданимо мумкин мебошад. ин имконият медиҳад ки мо тогзори кӯҳнаро ба талаботи муосири замонавӣ мутобиқ карда пайванд мекунем ва ҳосили хушсифатӣ ба содирот мувофиқро ба даст оварданимо мумкин аст. дар боғи миллии ваҳдат ҳамчунин дар масоҳати 0-150 гектар замин анорбоғ бунёд карданд. боғдорон 420 адад ниҳоли яксолаи навъи сомғоро шинонда барои нашъунамои хуби он аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода мебаранд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба олимону мутахассисон ҷиҳати таъмини амнияти озқаворӣ, зиёд намудани тогзору боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ, самаранок истифода бурдани замин ва афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти содиротӣ дастурҳои мушаххас доданд. дар боғи миллии ваҳдат дар умум 373.7 гектар боғҳои ҳосилдеҳ ва 126.3 гектар боғҳои дарахтони ҷавони ҳосилдеҳ мавҷуд аст ки аз он ҳамасола ҳосили фаровон ҷамъоварӣ менамоянд. дар ҳудуди боғи миллии ваҳдат 2 сардхона, яке бо 3 камераи захиракунӣ бо ғунҷоиши 100 метри мукааб ва сардхонаи дуюм бо 5 камераи захиравӣ бо ғунҷоиши 1700 метри мукааб фаъолият дорад. дар сардхонаи мо ҳама намуди маҳсулотҳои кишовардӣ вобаста ба талаботҳои стандартӣ нигоҳ дошта мешавад. дар боғи миллии ваҳдат намунаи маҳсулоти боғ аз қабили хушкмеваҳо, меваҷот ва сабзавот ба маъраз гузошта шуд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо маҳсулоти боғдорон ба мутахассисон ҷиҳати таъмини бозорҳои кишвар бо маҳсулоти тарутозаи босифат ва содироти он ба хориҷи кишвар дастуру тавсияҳо доданд. зимни тамошои намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба натиҷаҳои фаъолияти аҳли заҳмат ва дастовардҳои бузурги меҳнатии онҳо баҳои баланд дода рушди соҳаи кишоварзиро омили муҳими таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ арзёбӣ карданд.